салом дӯстон, айни замон дар шаҳри ваҳдат қарор дорем, назди беморхонаи марказӣ. Аз ин тараф чорраҳаи Файзобод, аз ин тараф бошад худи беморхонаи марказӣ ва коллеҷи тиббӣ. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман амин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафт. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 10 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар сеюм ошонааш ҷойгир аст. ворид мешавем. дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз, зинапоя ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ аст дӯстони азиз, прихожа роҳу раҳ мебошад. дар ин ҷо меҳмонхона балкон дорад. дар ин ҷо бошад ошхона, ҳуҷраи хоб ва дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири зебо таъмир аст. ва дар ин ҷо балкон мебошад дӯстони азиз. балкони хона тарафи стоматологиро нигоҳ мекунад. ва дар ин ҷо беморхонаи марказӣ. ин бошад ошхона дӯстони азиз. хона бо барқ ва оби деми таъмин мебошад. фишори обам баланд аст. ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, яъне ҳуҷраи хоб аст. ҳоҷатхона система вентилятсия ҳаст. ва ин ҳаммон. нархи хона бошад 500 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.